салому дуруд ба мухлисони сершумори Барселона. Шаби гузашта каталониҳо дар меҳмонӣ бо дастаи АТЛЕТИК БИЛЬБАО дар қисми якашфинали ҷоми Испания бозӣ барпо намуда мағлуб шуд ва аз иштирок дар ин мусобиқот низ маҳрум гардид. Аз мавсими 2009-10 ин бори аввал аст ки Барселона дар даври якашфиналаи ҷоми Испания мағлуб мешавад ва дар 9 соли охир ду маротиба дар ҷоми Испания мағлуб шудааст ва ҳарду мағлубиятро аз дастаи АТЛЕТИК БИЛЬБАО дорад. Ҳамагӣ ду мусобиқоти дигар мондааст барои ақаллан ягон унвони қаҳрамонӣ ба даст овардан: Ла Лига ва Лигаи Аврупо. Умедро аз Ла Лига кайҳо камдаем бо чунин футболбозон, аммо дар Лигаи Аврупо камиам бошад умед доштем. Акнун шубҳа дорам ки бо чунин муовизатгарон мо Наполиро шикаст дода тавонем. Имрӯз мо дар бораи бозӣ бо АТЛЕТИК БИЛЬБАО муфассалтар бароятон маълумот медиҳем. Дӯстон, футбол як лаҳза моро зиқ наемонад. Мо аз бозиҳои шабина дур нарафтем, аллакай имрӯз низ дар топ-5 чемпионатҳои Аврупо рақобатҳои ҷолиб мегузарад. Барои бозан шавқвар кардани ин бозиҳо шумо метавонед аз хизматрасониҳои 1x истифода баред. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Барса TG. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. ҳайати асосии дастаро хави чунин интихоб намуд: дарвозабон Тер Штеген, муовизатгарон Дани Алвес, Жерар Пике, Араухо, Жорди Алба, нимуовизатгарон Педри, Бускетс, Гави, ҳамлагарон Ферран Торрес, Юдгла, Абде Эзалзули. Аллакай дар дақиқаи дуюми бозӣ Барселона ба дарвозаи худ гол сар дод. Бозингарони Атлетик ба аксулҳуҷум гузашта ба Уильямс пас доданд ва ӯ суръаташро баланд намуда бо осонӣ аз Жорди Алба гузашт ва тӯбро ба ҷаримагор равон кард ва Араухо тӯбро аз пеши пояш сар дода афтиду капитани Атлетик Муниаин соҳиби тӯб шуда бо зарбаи дақиқаш дарвозаи Тер Штегенро рахна кард. Дар дақиқаи 20 дар канори чап Гави, Алба ва Торрес муовизатгарони рақибро бо пасҳояшон гаранг мекарданд ва билохира Бускетс тӯбро соҳиб гашта ба Торрес равон кард ва Ферран бо як маҳорати олӣ тӯбро ворди дарвозаи Хулиан Агиресабала намуд. Дар дақиқаи 26-28 ду маротиба Нико Уильямс Жорди Албаро оҷиз намуда ба ҷаримагоҳ партоф мекард, вале ҳамлагарони Атлетик аз фурсатҳои хуби гол задан истифода набурданд ва бори сеюм Уильямс Араухоро фиреб дода зарба зад, вале Тер Штеген Барселонаро аз гол наҷот дод. Дар дақиқаи охири қисми аввал Алвес иштибоҳи ҷиддӣ кард ва Атлетик ба аксулҳуҷум гузаштанд ва зарбаи кунҷӣ кор карданд. Баъди иҷрои зарбаи кунҷӣ Тер Штеген ва Араухо аз хатти дарвоза тӯбро дур карданд ва бо ҳамин қисми аввал мусовӣ ба анҷом расид. Дар дақиқаи 52 баъди партоф аз аут Нико Уильямс ворди ҷаримагоҳ шуда зарба зад, вале боз ҳам Тер Штеген Барселонаро наҷот дод. Дар дақиқаи 63 боз ҳамон Нико Уильямс ба ҳуҷум гузашта ба Иньяко Уильямс партоф кард, вале зарбаи ӯ каме болотар аз дарвоза рафт. Дар дақиқаи 85 баъди зарбаи Уильямс тӯни дарвозаи Тер Штеген Барсаро наҷот дод. Баъди ин футболбози Атлетик аз зарбаи ҷаримавӣ ба ҷаримагоҳи Барса партоф кард ва Беренгер бо сар зарба заду Тер Штеген бори дигар нагузашт ки ба дарвозааш гол зананд ва тӯбро Пике соҳиб шуд, аммо ҳамлагарон ба ӯ фишор оварданд ва дар натиҷа тӯб худаш ворди дарвозаи Барселона гардид. Дар дақиқаи 93 баъди партофти головари Дани Алвес бо як зарба Педри ҳисоби бозиро баробар намуд. Дар қисми аввали иловагӣ Жорди Алба монеи партофти рақиб ба ҷаримагоҳ шуд ва тӯб ба дасташ бархӯрду дувори бозӣ баъди дидани вар пеналти таъин намуд. Муниаин пеналтиро иҷро намуда голи севуми Атлетикро ба нишон расонд. Бо ҳамин натиҷа қисмҳои иловагии бозӣ ба анҷом расиданд. Намедонам аз чӣ шурӯъ кунам. Пеш аз бозӣ ман махсус қайд карда будам ки Атлетик бозиро то қисмҳои иловагӣ мекашонад, зеро онҳо ҷисман аз тамоми футболбозони Барселона пурқувваттаранд. Аллакай дар дақиқаи дуюми бозӣ гол сар доданд. Дар назари Жорди Алба ба фикрам Нико Уильямс Усейн Болт метофт. Ҳангоми аз паси Уильямс давидани Алба чунин ба назар мерасид ки Алба дар ҷояш истода медавад. Ба ҷои Алба ягон ҷӯгиро ворид карда ба дасти Уильямс тангаи яксомона медоданд. Az Алба ба фикрам тезтар медавид. Канори чапу рости Барселона ҳамлагарони Атлетикро мисли меҳмони олиқадр бо марҳамат пешвоз мегирифтанд. Сину соли Педрию Гавиро дар калкулятор ҷамъ кунем, аз сину соли Алвис бечора камтар аст, вале бо вуҷуди ин аз канори ӯ ҳамлаҳои хатарнок зиёд набуданд. Аммо Жорди Алба гаронтарин маошро дар ҷаҳон дар байни муовизатгарони канорӣ дорад. Дар хатти дифоъ ба ғайр аз Араухои дастшикаста ва Тер Штеген мо ҳеҷ кас надоштем. Жерар Пике ба ҷои тӯбро зуд бароварда
кардан аз хати дарвоза тӯбро сар дода дар рӯи алаф гӯё дар бағали Шакира ба кун мезанад. Алба 33 маротиба тӯбро дар ин бозӣ гум кард ва 23 пасаш рост ба пои рақибон рафт ки ин бадтарин натиҷа дар байни бозингарон аст. Бадбахтона Ансу Фати боз ҷароҳати вазнин бардошт ва 2 моҳи дигар ё шояд тамоман дар ин мавсим бозӣ карда наметавонад. Акнун натиҷаи хубро дар Лигаи Аврупо интизор мешавем. Гапҳо бисёранд дӯстон, аммо барои чунин бозингарон ҳайф аст сухан кардан. Дар ҳамаи ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТВ-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бачаӯча дар паноҳи Аллоҳ.